Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҳазрат хуш омадӣ ба шаҳри мо. Ана хеле миннат дорем ки омадӣ. Як чанд саволе буд мехостам ба шумо гуфтем, шумо ҷавобшо бигирем. Ба бисёри мардумам интизори саволҳоро ки чиянд мақсад ҷавобшон. Якум савол ҳамея ки мардҳо аз Тоҷикистон ба иҷа Россияро коркунӣ меоянд. Ана дар Тоҷикистон занҳош онҷо мемонанд. Агар ҳамин 6 моҳ таъмин накард вай накард, мегӯянд талоқ мешавад, нигоҳ накард. Оё ҳамин ҳақиқат дорад ё ки не? мехостам ҳаминро бифаҳмем. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар Рамазон, мо ҳам хеле хушнудем ба дидоре ки чанд соле хостем бинем якдигара. ҳамин масъалае ки ҳозир саволе ки шумо додед яке аз саволҳои дарднок аст. Бисёри мисол мардум мехоҳанд савол метавонанд ва бисёри занҳо имрӯз чикор кардаган шавҳар мекунанд. Мисол мегӯянд 6 моҳ ки гузашт, тамом мегӯям ман ҷавоб гирифтам, барое ки 6 моҳ шавҳар маро нигоҳ накард, нигоҳубӣ накард, таъмин накард, суроғу пай накард. Якҷои фатворо гирифтаган худо медонад. Мероянд шавҳар мекунанд. ҳамин кори кардагишон хато аст. барое ки то он даме ки шавҳар талоқ натад ё нагӯяд ки ман тара ҷавоб додум, 3 моҳ бояд вақти идда бизгарад, баъди и зан метавонад шавҳар кунад. Не ки агар ҳамин 6 моҳ, 1 сол, 10 солам ки гузашт, шавҳар таъминам накунад, нигоҳубинам накунад, агар талоқ ки надод, зан шавҳар кардан иҷозат надорад. Агар шавҳар кунад, ин кори кардагиш зино ҳисоб мешавад. Никоҳ кардагиш ҳисоб намешавад. ҳисоб нест никоҳш, қатъи ӯ мардак ӯ зино кардааст, касратию балои ҳамин гуноҳш ҳамхишам фарзандошо мерасад. бояд ин масъаларо эҳтиёт кунад. раҳмат. ана дуюм саволи буд ҳазрат, ана нишонаҳои одаме ки мисол касали рӯҳӣ мегӯянд шаву ҷин дора, ҷин задаисташ, ҷин зада мегӯянд ку. ҳамин нишонаҳоша мегуфте ки нишонаҳош дар чие мисол? чиқар бифаҳманд? ҳамин китоби Сорим Батторш мегӯянд. ҳамин китоби Сорим Баттор фақат дар бораи ҳамин касалои ҷиндоро, мисол дуои кадом дуо бояд бихонӣ, кадом оятҳои Қуръона бояд бихонӣ, ба ҳар хел масъала овардагиам. ҳамин китобда гуфтагиам ки одаме ки касали рӯҳӣ дорад, ҳамин касал ду хел аст. ҷисмӣ аст ё рӯҳӣ. ҷисмиш мисол мо мерем табобат мекунем дар духтурхона масалан. Не ки касале ки рӯҳӣ шид дар духтурхона ҳамин табобат наметавонад. Сабабшам ёфтан наметавонад, диагнозам мондан наметавонад. мо бояд аниқ будем ки касали рӯҳӣ. мисол шахсе ки бисёр васвос дорад. мисол чӣ коре накунад дар дили шак аст. мисол шаке ки мисол доим аст. як бор не, фақат ҳамин шак аст дар зиндагиш. ё шабо ховш намебарад. ҳамин шабашо ховш намебарад. рӯзи дароз хова, шаби дароз бедора. яке аз касали мисол нишонаҳое ки касали рӯҳӣ дорад. шахси дигар ки масалан фақат ғазабнок аст. ҳамин чӣ коре накунӣ, масалан як ҳоле дорад ки ҳамаи одамо барои ӯ як хатар меоранд. мегуфтаги ҳама одамо ӯро нигоҳ доранд. мисол ҳама одамо метавонанд ягон корш кунанд. метарсад ҳама одамо. тарс дар дил. мисол ҳамин тарс аз ҳама одамо мисол яке аз нишонаҳои касали рӯҳӣ. ҳамин касали рӯҳӣ бояд нишонаҳое дорад ки масалан одам дар бисёр корҳо мисол зиндагишда дил шикаста. Тамом. мегӯяд дилиш ай дунё мондагӣ фақат. чӣ коре бикунад накунад тамом мегӯяд ман намешавад, ман наметавонам. охири оқибати кор худкушӣ. мисол одама васвос мекунад хата парту. хата ягон кор кар, хата ягон кори безиб. ҳамин яке нишонаҳое ки мисол касали рӯҳӣ дорад. ҳамин одамо ки худшон бехабаранд ки ҷин доранд. аксари одамо ҳастанд ки масалан як ҷураша меорад, як касали рӯҳӣ дорад, ҷурашда масалан мо Қуръон хонис тавбат кардаистем, худаш мехела беҳуш. худи ҳамин одам ой хела меша. ӯ одам ира нигоҳ мекунем, мо дикаса ира тавбат мекунем. ӯ одам ки худаш оварда. барои ҳамин касали рӯҳӣ метавонад ки ҳам дарунӣ боша, ҳам берунӣ зоҳирӣ ки мисол зоҳиран ки васвос дорад, қироати Қуръон, домулло, масҷид, ҳамин чизи ҳамин хондани китобҳо дар дилиш намедрояд, намехоҳад. ай ҳама чизи тоза дур мешавад, ҳама чизи гуноҳу ҳаромида наздик мешавад. яке аз нишонаҳое ки дар дуруни одам ҷин дохил шудагиам. ана чӣ кор кунад ҳамин одам ки ҷин надорад, ҷин назанаша, мисол ба чӣ пойбанд шавад? не ки агар ҳамин шахс мисол ба таҳорат бошад, ҳамин ба таҳорат будан намози зуҳо мегӯянд, баъди масалан вақте ки афтоб ки буромад то намози пешина вақт аст. ҳамин 4 ракот ният мекунӣ, намози зуҳо мехонӣ, намози сунната. ҳамин намози суннати Аллоҳ одаме ки фақат мехонад, яке аз сабабҳое ки ҳамира ҷин намезанад. шайтон дуромадаш наметавонад одам. одаме ки баъди намози бомдод то баромадани офтоб зикр мекунад, ҳамин одам дар наздик шида наметавонад. агар мега ҳамин одам баъди намози бомдодчо ки хон
то офтоб омадан як қироати қарон кана ё зикр кана як китоб бихона ҳамин вақт мега як вақте ҳастае ки агар мега дар рӯз ё дар ҳамин рӯз ё бегаҳ ягон ҷин агар наздикш шавад хеле ҳамин ҷин касалӣ мешавад байни ҷинода ҳамин ҷина меган инсӣ инс зада меган одам зада меганш ҳамин одаме ки эмону тақвош сахт боша дар зикр фикр боша ягон чиз карда наметавонад. аммо ана раҳмат ана сеюм саволе ки ба мо кардан акаву додаран ҳардушон зан мегиранд дар як хона зиндагӣ мекунанд оё ислом чӣ мегӯяд нисбати иҷозат ки не агар масалан мисол акаву додар масалан зан гирифтагӣ ё масалан метавонанд се кас бошанд масалан се кас дар як оила ки зиндагӣ кунанд ҳамин зиндагишон дар як оила бояд шарту мисол шурут дорад шурут гуфта мисол шартҳоро бояд риоя кунанд агар ҳамин бародар масалан мисол занаш қатӣ боша мисол вақте ки ҳамин бародар акаш бигем майхона ки баромад занаш монд бародари хурдиш бигем қатӣ занаш хомада ягон мушкил надорад метавона беста не ки ҳамин зани хурдиш ки занаш ки баромад ҳамин бародари хурдӣ қатӣ зани акаи калониш дар як хона будан иҷозат надорад ин гуноҳи ҳабиби худо гуфтаги алайҳиссалоту вассалом ин мавта мавт гуфта ин фитна имрӯз ҳамин рӯзҳо мардум мехоҳанд бисёриё айрӯи ҳамин қоидаро риоя накардан дар гуноҳҳо дар мисол фитнаҳо дохил шудагианд ҳамин масъалада бояд кӯшиш кунем зан бо мисол бародари мисол шавҳараш акай майдакиш бо хурдиш бо фарқ надорад ҳамин зан тоқа будан наметавонад фақат бо шавҳари худаш ё мисол хеши тавори зан меёд бачаи амакиш бачаи холаш масалан бигем тоқа будан бо зан иҷозат надорад иҷозати дуромадан бояд зан иҷозат натад айрӯи сабаби хештаро гуфта медроянд наздикӣ мешавад мисол сад гап хабар мешавад ин масъалада агар масалан ҳамин қоидаро мо риоя кунем ҳеҷ гапе надорад беҳтару хубтараш хона отдельно бихарам отдельно беҳтар боша ай бисёр масъалаҳо раҳо меёванд агар ам хеле кунем ана чорум савол ҳамае ки бачаи амакӣ нема амакиай бачаш метавона ки мисол бо духтари холаш духтари амакиш дигар амакиш хатида бигем бача духтарои амакиш хати бачаи амакӣ духтари амакӣ хати мисол дигар духтари амакӣ мисол даст ба даст салом кардани инҳо ҷоиз е ҷоиз не даст ба даст салом кардан ҷоиз нест ҳатто хешам бачаи холаи бача мисол ахир ҷоҳои мардуми хонам риоя офтагия масалан ҷорӣ шудагия даст ба даст салом мекунанд даст ба даст салом кардан иҷозат надорад мисол ҳастанд ки мисол бисёриё хештора хафа мешаванд мисол духтари хола духтарам дастша дароз мекунад ӯ бача хайди намешиносад мисол ди намедонад дастша дароз намекунад там як ҳаёди хафа ки мега ин моро салом надод не ки ба дин бигирем иҷозат нест иҷозат нест фақат масалан бихилонда мегӯем ки момад боша агар мисол ай тарафи падару модар калонсол бошанд кампир бошанд мушкил надорад ба даст салом мекунад не ки духтарои ёш қати масалан духтарои холаву амакию мисол салом кунад иҷозат надорад раҳмат панҷум савол ба фикрам панҷум савол нос ҳаромай нос кароҳият дорад нос кароҳияташ айрӯи ки зиён дорад мисол барои инсон зиён дорад баъд вақте ки шахсе ки мисол як кароҳият гуфта мисол аз ҳаром поёнтара ҳукми ҳамин нос зиёнаш барои дандони одам барои меъдаи одам ҳама медонанд мисол зиён дорад яке шахсе ки ҳамин нос такрор мекунад ҳамин кароҳият вақте гуфтанд кароҳият дорад то се бор ҳамро такрор ки ӯ ҳаром мешавад ҳукмаш ҳукми ҳаром бори ту мегирӣ мисол гуноҳ мегирӣ бори ки такрор кашидан ки гирифтӣ ӯ ҳам зиёнаш зиёд мешавад ҳам гуноҳшам хеле зиёд мешавад бояд мисол ҳамин одаме ки мега ҳамин рӯз нос партофта ки натонад пага мега калимарам арза кардан наметонад ихиломодаги калимаи шаҳодате ки одам бояд ҳамин охири умрда ба имон бизгара ҳамин калимааш арза кардан айрӯ ки имрӯз нос ё сигарета партофта чизи ҳаромад чизи ҳаром раҳмат ана шашум саволи мо ҳаме ки ҳамин газет буда бораи газет гуфтем газети ассалом ҳамиёро айкиҷо дастрас кунем чӣ хел ҳамиёро гирифта бихонем айкиҷо мо ҳамиёро бигирем бисёри мардум дар чиз даркорай мехостам тавсия медем ҳатто чизошам мисол силкаи ҳамун сайтонам мемонем мардум то ки будрои бинам ва кадом мазҳаб мисол дар ҷо кадом мазҳаб мегирем мисол мазҳаби худмона ё ки ҳамиёро як буфаҳмонад ҳамин газети ассалом ба забони тоҷикӣ ба мазҳаби имом абу ҳанифа дар ҳамун газет хеле нависондагие
дар ҳамин қаламрави Русия дар тамоми ҷош мисол ҳаминро паҳн мекунанд. Ҳамин почта қатъиян роиш мекунанд. роҳӣ мекунанд. Мисол агар шумо дар видеотон силкаву номерои ҳамонро мемонем, ҳамон одамое ки қатъи ҳамин кор мекунанд, занг мезананд шона, ҳамин одамо яксола ҳаминро обуна шиданаш 750 сум. 750 сум меспоранд ҳамон одамо. Ҳамин одамо ҳар моҳ як бор ба хонаи ҳамин одамо меоранд ҳамин моҳномаи ассалом бо дуруд. Мисол ки саволу ҷавобе ки аксарияти мардум мехелон метавон. Мисол ҳамунҷо мезгара ба мазҳаби имам Абу Ҳаниф. Мисол имрӯз моҳи сафар аст. имрӯз моҳи сафар, дар моҳи сафар кадом дуо хондан дар кор, кадом амал анҷом додан дар кора, ҳар моҳи мисол ҳамин қамарие ки мераву, ҳамин моҳҳое ки мисол ҳозирае ки химо мерава, чӣ кор кардан дар кора дар ин моҳнома нависондагия. Ба забони тоҷикӣ, ба забони модарии химон, ҳам химон, ҳам фарзандон бихонанд, беҳтарин кор мешавад. раҳмат ҳазрат. Ташаккур хеле барои савол-ҷавоб. Иншааллоҳ фикр мекунам бо мардумам менависа. Чӣ савол доранд? Дигари видео монда иншааллоҳ бо саволои худа ҷавоб мегем. Гарм аст. Ҳазор раҳмат.